салому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, якчанд либосҳои новинка омадагиам мехоҳам нишонтон тиём. Ин набор аз бозори Корвонай, 8 дарвоза, тарафи Тиллобозор, 3 қатор. Рақамҳои савдогар ҳаст, чизе ки намефаҳмед, марҳамат идихтарак бо шумо да мефаҳмонам. Ана инаи новинка омада, и вилвету кожа якҷоя икртоҳо. Нархшон 200 сомон. Размераш чӣ хелай? Размерашон 48-54. Размеро аз 48 то 54 ҳастай. Вилвету кожа якҷоя. Биненда чӣ хел стилиш фасонак. Ана баданаи двойкоҳо ҳаст духтаро, ҳамроҳи шарфошон. Бисёр ҳам хушрӯ. Иам 200 сомон аст. Инам 200 сомон духтарако. Биненда шарфошкатияй. Хеле халат боренай худаш хушрӯ метова. Иам 200 сомон. И джинс чӣ? духтаро инҷа да киртаи джинс омадай 300 сомон тоза турецкияй. Биненда миёншам ам хеле шоди хушрӯай бисёр. салому алейкум духтарои хушрӯ. Хостем ки бо тавсиятон тем ки дар компанияи Faberlic анаи хе чизо ҳастай парфюм для стирки. Се намуд дора духтаро. Ма якташа гирам гуфтум, зиқ шидам гуфтум бо бӯйваиш чӣ хели боша. Барои ҳамо ҳар сеша гирифтам духтаро. Ма иёра уже хела пробит кардам. Якташ да 20 стирка меша ина духтаро. Бе ниҳоят бӯи фасонай. Духтаро и кор дар ҳақиқатан ам ягон фуребу дурӯғгӯӣ надора. Дар компанияи Faberlic бо беҳад бонусҳои хушрӯ дора, ойликҳои хуб дора, скидкаҳо, распродажҳо, падаркаҳо дора духтаро. Нависен, интизори ҳар яки шумоём. И кор маҷбурӣ нестай духтаро. Кадоме ки хоҳишмандай дар WhatsApp-ам нависен. Ҳамин рӯза худаш мо шуморо регистратсия мекунем ва якҷоя шида кор мекунем. ки духтаро дар ҳақиқатан ам фоидаи калон дора. Мо 2-3 моҳши дар хона фақат хурдани мехарем. Дига ҳамаи чиз мо ай компанияи Faberlic ба нархи беҳтарин мегӯяд духтаро. Бубинед мо ай магазин зулмон намераст ки якташа бигирем ақаллан. Ҳозир мо да бубинед 3 намуд парфюм для стиркияй. Бубинед мо чанд чизои адбели ва тилай. Бубинед беҳад чизои ҳар хелай духтаро. барои ҳамо касе ки бекорай дар хона мешинад, шишта фикри бисёр накунен. Дар WhatsApp-и ма сразу нависен. Иншаалло кор мекунем якҷоя шида кори беҳтарин ай духтаро. Агар ай и кор фоида намебуд, ман шумо да тавсиям намедодум, вақтам сарф намекардам ва корам намекардам. Ман чӣ хеле ки медонед, ҳам да бозор кор мекунам, ҳам кӯдаки майда дорам, ҳам да Faberlic кор мекунам. Барое ки ана ишам духтаро бениҳоят хушрӯай пятноваводителя беҳад хушрӯай. Барои либосҳои сиёма ай и сета гирифтам духтаро. Барое ки як бор гирифтам истифода бурдам. Ина иш холияй уже маҳқулшик бо дутаи дига гирифтам духтаро. Баъд ҳоли анаи либосҳоро бубинен доғ задагиай. Иёра мо ба ҳамин папрои мекунем мешавем. Баъд бо видеошам мемонам ки чӣ хел хоҳишмандон нависен, занг занен. Иншаалло регистратсиятон мекунам, якҷоя шида кор мекунем. Кора ба пурраги бе пул ётон метиём. Дар хона шишта ойликҳои калон гирифта духтаро кор мекунем. Бубинен ҳамаи чизи мо ай компанияи Faberlic беҳад ба суми арзон меояд духтаро. ҳамаш иё ай компанияи Faberlic духтаро. бӯи назмедавиша бо видео мекунам. Ина духтаро. И қаҳар дар ҳамин серияи машина хуш мекунед. Беҳад либосотон бӯи хушрӯ мекунад. Даже духиам дар кор нест кадаи духтаро. Ай ҳамин канадон буш омада нест духтаро. Бениҳоят хушрӯай. Бо касе ки агар кор кунад дар компанияи Faberlic, ҳамчун кор дари Faberlic ё ба нархи беҳтарин меояд духтаро. ай ҳар сеш гирифтам, истифода бурдам. Дабуошон духтаро гап нестай. Беҳад бӯи хушрӯ дора. Нигоҳ кунен. 20 стирка наистагия. И қаҳар мерезен, ина. И қаҳар мерезен, дар дини либос хуш мекунен. Либостон беҳад бӯи хушрӯ мекунад. Хоҳен ай иш хуш мекунен. Бисёртар мада бӯи ҳами светш маҳқул шид. Иёшам хушрӯ бо бисёртар хай одам бӯи хуш. Мистила мепурсанд духтаро айма. Марҳамат и хоҳараки мода омадай метавонед нависеншона бо даставкара мефаҳмонатона. Баъд чанд намуд спорт стил омадагиай двойка, тройка. ҳозир ман шумо да ваёшам нишон метиҳам. Бо диққат гӯш кунен. Бо метавонед ки хичонда занг занед дар бораи арзон шида нашиданаш ҳамроҳи хичон бо гап занон кунен. Ино чанди? 220 сомон. Ана ино 220 сомон, инами сеташ. Иёш чӣ? 180. ана ин намудош бошад 180 сомон духтарако. Мана ӯ камака кожа дора. Инош хеле стилош. Баъд бо ҳаст кӯтоҳтаракош. Инош чандай? 180. ана иноям 180 духтаро. бинед чӣ хел хушрӯай. ана бо кӯтоҳтаракош ҳастай. Инош чандай? 160. ана ино 160 сомон. Иноям брукошон катияй духтаро, Balenciaga. Ино ози модаян, марҳамат метавонед аз ино дархост кунед. Инчунин духтаракои хушрӯ. Анами тройкора мо навор доштем 350 сомон буд. Ҳозир аксия рафтестай 300 сомонӣ шидагиай. беҳад материалаш хушрӯай духтарако. Аз пеш бо биён бинен. Брукшай, намхе туника дорад. Брукша бинед чӣ хел хушрӯай. Баъд намхе кардиганай. хулас ҳозир 300 сомонӣ кардагиам. метавонед ки дархост кунен, дер накунен. барои бо шумор мондагиай, кам мондагиай. ана ино чандай? 180 сомон спорт стил. иам дарозакая. размерошон то 58 размерои калон дора. ана баъд духтарако инаи дарозо 250 сомон. и дарози бадай диден духтаро ҳамроҳи брюкошон
то 60 размер ҳастай. Ана инора нишон додема? Ё 180 буд, и 250. Ана баъд духтаро. Ана ин тройко новинка омадай. Бисёр ҳам хушрӯ вилветай материалаш. Бруку курташ вилветай. Ана баъд ин хеле туникаи, анам хеле дора. Остинуш калтаяй. Иш боша материалаш нам хеле. Шрай хлас материалаш. Иш чандай? 250 тройка. Тройка 250 сомонай. Размеро ҳаст духтарако. И ҳози бори новинкай. Ҳам хе сатракати ҳам хушрӯ меиста. Пуши ҳам хе духтарако метавонед шумоям интихоб кунед. Кардигану омадагиай, кардиганои туркӣ, тоза турецкӣ бисёр хоҳиш карда будем духтаро. Ина омадай бори навда. ғавси хушрӯан ини туркиё. Нархшон чандай? 250 сомонай духтаро. Дар ҳақиқат ҳам духтуш дигар хелай. Баъдам ҳам хеле аҷоиб бофташ хеле сахта ки хушрӯаи чӣ намешава. Мана Шанел, баъд як намуди дигаш намин. Дед 250 сомонӣ. Суроғара ман шумо дар бори дигар такрор мекунам. Касе ки мисол дар Тоҷикистонай метавонен омада аз пеш бо бинен духтаро. 8 дарвозаи Корвонай тарафи Тиллобозор, 3 қатор. Бо кадом меша ки намефаҳмен, марҳамат занг занед, рақамҳои савдогар ҳаст. Ҷои Зарнигор гӯен, бо нишонтон метиҳам.